духонагаи фурӯшӣ дар тарафи Гипразем наздики Деҳқонбозор. Аз ин тараф Калсевои Мардон дар инҷо худи Деҳқонбозор ва аз ин тараф Ваянигарадок Чимтепа хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем, дар инҷо мактаб аст, обукорези Душанбе ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ аз 14 ошшона иборат мебошад. дар бино ду талифт аст дӯстони азиз ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. планировкаи хона мефаҳмонем. ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва инҷо бошад ошхона. ду хонага кардагӣ бо масоҳати умумии 56 метри квадратӣ дар ҳафтум ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 14 ошшона иборат мебошад. дӯстони азиз, хона нав ба даст таъмир аст. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. дар тарафи Гипразем ҷойгир аст, чӣ хеле ки дар аввалин навор нишон додем. худатон медонед, ҳама чизҳои даркорӣ дар ин минтақа ҳаст. якчандта мактабҳо, буғчои кӯдакона, масҷид, Деҳқонбозор, бозори Вориси Сомон, бо транспортам умуман мушкилӣ нест. нархи хона 850 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. хотиррасон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.